шаҳри Хуҷанд мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпӣ оид ба камонварӣ сеюмин мусобиқаи байналмилалии камонварӣ барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. дар рӯзи аввал вақте мо вориди макони мусобиқа шудем, камонварон ҳанӯз ҳам аз пайи таъмири лавозимотҳои варзишӣ ва омодагӣ ба тамрин буданд. баъдан маълум гардид ки дар мусобиқаи навбатӣ имсол камонварони 7 мамлакати ҷаҳон ташриф оварданд ва ин дар нисбати соли гузашта ҳарчанд шумораи камтар аст, аммо тақвими баргузории мусобиқаҳои ҷаҳонӣ махсусан бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил чунин шароит ба миён овард ки иштироки мунтахабҳо имсол андаке кам бошанд. чуноне ки огоҳӣ доред, инчунин мусобиқаҳои дӯстӣ дар шаҳри Баку ки баргузор шуд, на ҳама хоҳишмандон тавонистанд иштирок карданд ва на ҳама варзишгарон тавонистанд расида омаданд, чунки вақту соат қариб баробар фаромад. хуsusan аз Қирғизистон низ як дастаи пурра натавонист сари вақт аз Баку баргашта расида ояд. дастаи дигар кишварҳо низ Армения, Озарбойҷон хоҳишманд, хуsusan Озарбойҷон то рӯзи охирин бо мо дар тамос буданд ки бениҳоят хоҳишу орзуи иштирок доштанд. Гурҷистон, Озарбойҷон, Армения 2 сол равон дар мо иштирок карданд. Имсол онҳо дар Баку буданд. хайр, умед дорем ки солҳои оянда тақвими баргузории мусобиқаҳо бо дигар давлатҳо мувофиқа шуда кӯшиш мекунем ки мо низ дар мусобиқаҳои онҳо сари вақт иштирок кунем ва дигар хоҳишмандон низ дар мусобиқаҳои мо омада иштирок кунанд. ки ҳамин вақт ҳамин рӯзҳо бисёр мусобиқаҳои байналмилалӣ гузаштанд ки бисёриҳо дар ҳамон ҷо иштирок карданд ва ба ин ҷо расида наомаданд. ҳатто варзишгарои худамон ки дар Озарбойҷон буданд, ҳамон соати 5 саҳарӣ омадану ба майдони камонварӣ баромаданд. ҳар сол мисле ки анъана шудааст то намояндаҳои баландмақоми ниҳодҳои бузургтарини ҷаҳонӣ оид ба варзиши камонварӣ дар мусобиқаи мазкур ба сифати меҳмони фахрӣ ташриф биёранд. имсол Кази Раҷиб Уддин Аҳмад Чапол, муовини якуми Федератсияи камонварии Осиё ва Саад Маҳмуд Ахмед Алмахшаданӣ, узви ҳайати мушовараи Федератсияи камонварии Осиё ба сифати меҳмони фахрии мусобиқаи ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. соли сипаригашта дар мусобиқаҳои дуюми ҷоми президенти Тоҷикистон оид ба камонварӣ намояндаи Федератсияи ҷаҳонӣ ҷаноби Том Дилен иштирок намуда буд. омада дидан, санҷидан бо шаҳр, бо шароити Тоҷикистон, бо имкониятҳои баргузории мусобиқа шинос гарданд ва имсол чуноне ки дидем, аллакай намояндаҳои Федератсияи Осиёгӣ ба мо ташриф оварданд, чунки овозаҳои ҳам корҳои омодагии ташкилотии Тоҷикистон, ҳам имкониятҳои моддӣ техникӣ, имкониятҳои маблағгузорӣ, ҳамаи ин аллакай бохабар ки ҳастанд, як нигоҳи ҷиддӣ ба мо карда истоданд, назари ҷиддӣ карда истодааст ки ин албатта як боиси фахри мо мебошад, чунки ин шахсиятҳо на ба ҳама кишварҳо сафар мекунанд, на ба ҳама мусобиқаҳо рӯй ва назар меоваранд ки ин огаҳӣ он дода истодааст ки роҳбарияти Федератсияи камонварии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳақиқат корҳои ҷиддиро ба роҳ монда истодааст, дастгирии бениҳоят хуб карда истодааст ки аллакай он давлатҳое ки мо то ҳатто солҳои пешин фикру хаёл ҳам намекардем ва ё он шахсиятҳое ки дар хаёли мо набуд ки ягон рӯз ба мо сафар ва ташриф мекунанд, имрӯз аллакай
ба тоҷикистони мо омада истоданд, аз тоҷикистони мо ҳаводорӣ карда истоданд ва аллакай бинед ки пешниҳодҳо шуда истода солҳои оянда мусобиқаҳои бо нуфузи сатҳаш ҷаҳониро дар тоҷикистон ташкил намуданд, ки ин албатта рейтинги кишвари моро боз низ болотар мебарад ва пешниҳод шуда истода, мумкин ин пешгӯӣ бошад, пешниҳод шуда истодааст ки дар оянда ҳамин масофаҳои 70 метрро низ ба рейтинги холчинии бозиҳои олимпӣ низ ворид шавад. аввал онҳо ба душанбе омаданд, душанберо диданд ва мегӯем ки мо мехоҳем боз ба душанбе равем, агар ҳозир билетҳошонро иваз кунем, чиптаҳошонро албатта ба онҳо душанберо боз як бор тамошо медиҳем. ҳамаи вай гулӯя дида, вай гулӯи ҳақиқатан барои худамон як аҷоибот, як афсона. манам ҳозир мегӯем ки тезтар рафта ҳамун гулҳоя бинам. барои ҳамин ба онҳо бисёр маъқул шуд, шаҳри хуҷандам бисёр маъқул шуд, чунки шаҳри таърихӣ ҳаст. барои ҳамин онҳо ҳам ироқ, бағдод барои ҳар яки мо як афсона. барои ҳамин бисёр дар ҳаяҷон, бисёр ба онҳо маъқул шуд ва имрӯз меҳмонои моро раиси федератсияи камонбарии тоҷикистон, раиси вилояти суғд муҳтарам Раҷаб Аҳмадзода қабул карданд, ки бо онҳо чапон пӯшонагӣ, онҳо умуман дар таҷриба як аксое ки гирифтанд, гумон мекунам ки дар фейсбук ҳама инҳоро мемонанд ва тамошо мекунед он. Qazi Rajibuddin Ahmed Chapul, first Vice President, World Archery Asia, Chairman Development Committee, World Archery Asia, as well as Founder and General Secretary Bangladesh Archery Federation. ман аввалин бор аст ки ба тоҷикистон омадам. шаҳри душанбе, шаҳри хуҷанд, мавзеъҳои таърихии шаҳри хуҷанд бароям хеле писанд омад. макони баргузории мусобиқа низ барои баргузор кардани як мусобиқаи сатҳи олӣ хеле мувофиқ аст. варзишгарон аз мамлакатҳои гуногун ба ин ҷо омаданд то як рақобати солимро ба роҳ монанд. эҳсос мешавад ки чӣ гуна онҳо миёни худ муборизаи шадид мебаранд. боварӣ дорам ки як мусобиқаи хеле хуб сипарӣ мегардад ва мо чеҳраҳои хуберо барои иштирок дар бозиҳои олимпӣ умуман мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ пайдо хоҳем кард. тоҷикистон бароям хеле писанд омад. Everything is good. I appreciated this federation because from the Dushanbe to Khujand, I am very pleased to hospitality. муждае аз ҳама муҳим ин ба холчинии расмии радабандии бозиҳои олимпӣ шомил кардани рақобатҳои 60-метраи мусобиқа миёни ҷавонони аз 18-сола поён буд. минбаъд камонбарон имкон доранд барои холҳои худро баланд бардоштану мавқеашонро дар радабандии бозиҳои олимпӣ хуб намудан дар мусобиқаи мазкур иштирок намоянд. ба мо иҷозат доданд ки мо 60 метрро дар ин мусобиқа ворид кунем, то ин ки аз варзишгарони Ӯзбекистону Қирғизистон ҳам иштирок кунанду ҳамон холҳои рейтингиро иҷро намоянд. ва ин бисёр хуб аст ва ин мусобиқаҳои моро имсол ба Федератсияи ҷаҳонӣ ба рейтинг дароварданд. барои ҳамин вақте ки дар рейтинги ҷаҳонӣ ҳастӣ, чӣ гӯем, бисёртар душвортар будааст. чунки бисёр ҳар як қонуну қоидаи ҳамун федератсияи байналмилалӣ, федератсияи ҷаҳонӣ бояд ки ҳамон аз рӯи қоидааш кор кунем. рӯзи аввали мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми президенти тоҷикистон оид ба камонбарӣ дар шаҳри хуҷанд аст ва чӣ гуна ки мебинед намояндаҳои чандин давлатҳо ба тоҷикистон омаданд ба хотири ҳунарнамоӣ, ба хотири қувваозмоӣ дар риштаи варзиши камонбарӣ. мо ҳам бошад кормандони телевизиони варзиш рӯзи аввали мусобиқаи мазкурро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор медиҳем ва моро пайгир бошед. рӯзи аввали мусобиқа паёмадҳои некро дар бар дошт. камонбарони тоҷик аз ҳайати мунтахаб дар нави dastavӣ миёни мардон беҳтарин оморҳоро ба даст оварданд ва аввалин шуда роҳхати финали нави dastavии мусобиқаро миёни мардон соҳиб гаштанд.
то ин финал баромадан мо якчанд дистансия парондему, якчанд гуна марҳилаҳо буданд. Якумин марҳилааш ба мо иштирок кардем ва ҳайати командаи барои парондани дастаи мунтахаб таздиқ шуд. Ва баъд аз он мо аз сабабе ки холҳомон хело баланд буд, аз ин сабаб мо напарондему, дигарҳо паронданд. Баъд аз он бо дастаи мунтахаби Қирғизистон парондем ва ёро 4-4 рафтему, муборизаи хело ҳам шавқовар шуду. Баъд яктири парондем. Ҳар як ҳайати даста бояд яктири паронад. аз ин сабаб яктири ки парондему мо ғолиб шудем. аз ин сабаб мо финал гузоштем ва иҳо дар даври нимниҳоӣ ва иҳо бояд барои сеюму чорум ҷо бозир мубориза баранд. рақиби дастаи тоҷикистон мунтахаби ӯзбекистон низ аз ҷумлаи дастаҳои сахти мусобиқа буд. онҳо ҳарифони худро бо ҳисобҳои бузург шикаст дода ба финал баромаданд. намояндаҳои ин даста низ аз камонбарони худ умеди зиёд доранд. У нас команда очень сильная. Вот. У нас там кто есть? Мухаммад Азиз из нашей команды, вот из моей команды. У таджиков тоже команда сильная, у них Роберт, там первый состав у них тоже. Вот. Не знаю, что будет 9 октября, но я за Узбекистана, за своего родину. барои тамошои рақобатҳои финалӣ ва бардоштани рӯҳияи камонбарон раиси федератсияи камонбарии кишвар раиси вилояти суғд муҳтарам Раҷаб Аҳмадзода ташриф оварданд ва мухлисони зиёде низ ҳузур доштанд ки ин рақобатҳои финалиро боз ҳам бо ҳашамат нишон медод. раиси федератсияи камонбарӣ зимни суханронӣ ба тамоми иштирокчиёни мусобиқа барору комёбӣ хост. шумо варзишгарон ва кулли иштирокчиёни сеюмин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба камонбарӣ барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро сибқан шодбош гуфта бароятон муваффақият, сулҳу оромӣ, хушбахтӣ, саломатӣ, ҳамеша пирӯзӣ ва ғалабаҳо насибатон бод. варзишгарони арҷманд, хуш омадед меҳмонони азиз. баъдан рақобати финалии дастаҳои миёни мардон оғоз гардид ки намояндаҳои тоҷикистон дастаи ӯзбекистонро бо ҳисоби 5-4 шикаст дода унвони чемпионии мусобиқаро ба даст оварданд. ҷоизаҳои чемпиониро барои ғолибони нави даставии мусобиқа шахсан худи раиси федератсияи камонбарии тоҷикистон Раҷаб Аҳмадзода супорид. Event Olympic round 70 meters. Third place, Muhammad Aliyev, Alameddin Ulubek, Ruslan Aliyev, Amirbek Marshall, Kyrgyzstan. Second place, Rolim Erkinov, Muhammad Aziz Kayumov, Ogzod Suleymanov, Uzbekistan. The first place, Robert Nam, Dilshodi Bakhtiyor, Rakhmonov, Umedjon, Tajikistan.
дар даври финал бениҳоят шавқовар гузашт ва бениҳоят рақобатии сахт гузашт. Чунки шумо имрӯз диден ҳамин як давр ба омад ки ҳама яктири паронданд. Мо тавонистем 30 занем максимални аз ҳамара холи баландро гирифта ва ҷои аввалро ишғол кардем. Агар аз ҳамин бачаҳо аз ҳамин рафиқонам ягон ташагар намебуд, мо наметавонистем ҷои аввалро ишғол кунем. Раҳмат аввал ба ҳардуи ҳаминҳо. Роберт, нам вы что скажете насчет финала? Насчет финала, финальные соревнования команда, это все-таки является команда. Если один он плохо стреляет, то мы все также проигрываем. Поэтому перед тем, как выходить в финал, в командных соревнованиях, команду мы должны заранее к этому всему готовиться. Я благодарю то, что наши ребята не подвели друг друга. У каждого была поддержка. Команда сильна, насколько сильна его слабое звено. У нас не было слабого звена, мы поэтому и выиграли. Спасибо моим сокомандникам, что поддержали меня. Спасибо нашему тренеру, спасибо председателю Сагдийской области. чуноне ки дар рафти рақобат мухлисон низ пай бурданд, бениҳоят рақобати зебо шуд, як сабқати зебо шуд ки бо як садоҳои баланд низ ҳаводорӣ шуд аз тарафи мухлисон ва боз хабари хушашон аст ки дар рафти ҳамин рақобате ки дар масофаи 70 метр байни дастаҳои мардон дастаи тоҷикистон ғолиб омад. Дар даста аз тоҷикистон Раҳмонов Умед, Нам Роберт ва Дилшодӣ Бахтиёр иштирок карданд ва сазовори ҷои аввал, яъне ки чемпиони бозиҳо оид ба сабқати даставӣ гаштанд. ин натиҷаи рӯзи аввали мусобиқаи камонварӣ барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон буд ки мунтахаби кишвар аз нави рақобатҳои даставӣ миёни мардон унвони чемпиониро ба даст овард. рақобатҳои дигари мусобиқаи мазкурро рӯзҳои наздик тариқи як барномаи вижа манзуратон мегардонем.